кам аст одаме ки дар ҳангоми сар задани раду барк худро зери курпача пинҳон накарда бошад. Раду барк яке аз рухдодҳои табиӣ ба шумор меравад, ки тарсноктарин ҳодисаи табиӣ аст, ки ҳамасола бар асари он танҳо дар Амрико даҳҳо нафар ҷон медиҳанд. Вале боз ҳастанд шахсоне ки аз ин офати табиӣ ҷон ба саломат мебаранд. салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали necatop. Канали моро лайкгузорӣ кунед, дастгирӣ кунед, ҳатман обуна шавед ва зангулачаро пахш кунед. Ва мо бошад баъди як рекламаи хурдакак наворро сар мекунем ва дар ин навор ҳамаи ҳамон одамҳоеро нишон медиҳем, ки аз зери раду барк ҷон ба саломат бурдан ва зинда монданд. ин ролик бо ёрии 1xbet сохта шуд. агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод нека нависен 5000 рубле бонустон метан. барои бонусро гирифтан ҳатман пурра регистратсияро гузаред. баъдан дар шотон пул партоед. баъди ин автоматически бонус дар шотон мегзарад. силкаш дар описания. алекс корес барои бо сайру гашт бо сагҳояш ба берун мебарояд, то лаҳзае каме ҳам бошад қадам бизанад. вале мутаассифона ба якборагӣ ҳаво тағйир мекунаду садои раду барк баланд мешавад. дар ин видео хуб дида мешавад, ки раду барк ба поҳои вай бархурд мекунад ва сагҳои вай бошад аз тарс по ба фарор мегузоранд. вақте алекс бошад баландӣ мекунад ва роҳгузаре ки аз назди ӯ мегузашт зуд ӯро ба беморхона мебарад. дар беморхона бошад ана ҳамин табиб бо номи Кристина ӯро табобат мекунад. вақте ки гурӯҳи наҷот ба самти вай наздик мешаванд ва мебинанд ки мард на ҳаракат дораду на нафас мекашад. вале хушбахтона пас аз интиқол додани алекс ба бемористон ба онҳо муяссар мегардад ки ҷони ӯро наҷот диҳанд. алекс ҳам бошад дар ин ҳодиса осеби ҷиддие намебинад ва пас аз якчанд рӯзи дар беморхона хоб кардан боз ба хонааш бармегардад. дар назари аввал раду барк чунин ба назар мерасад ва ҳангоме ки шумо дар ҷангалҳо сайру гашт доред ва шанси бархурди раду барк ба шумо бештар мегардад ва ё ин ки дар ҳолати шино кардан дар об бошед. вале исбот кардан олимон ки аслан дар ҷое ки интизори раду барк задан намеравад, ана ҳамин хел ҷойҳода боз бисёртар ба назар мерасад. ин шаҳрванд аҳли Нью-Йорк мебошад ва вақте мехост ки дар заправка мошинашро бензин пур кунад, қариб буд ки раду барк ӯро ба ҷаҳони дигар мефиристод. раду барк бошад мустақим дар ҳамон ҷое ки ҳамин мард истода буд ба он ҷо фурӯ меояду бар ӯ бархурд мекунад ва мард бошад дар ҷояш меафтад. мардуме ки дар дохили ин дукони заправка буданд фикр мекарданд ки дар наздикии онҳо ягон таркише ба вуҷуд омада бошад. ин мард бошад тӯли 5 дақиқа беҳуш мехобад ва баъдан ба ҳуш меояду ва ҳамаи он чизе ки бар сари ӯ гузашт дубора ба хотираш меорад. ӯ хушбахтона бо як муъҷизае ҷон ба саломат мебараду ва дубора ба мисли қаҳрамони пешинаи ин видео ба хонааш бармегардад. ҳодисаи навбатӣ бошад дар шаҳри Техаси Амрико ба вуҷуд меояду ва ба касе зараре намерасонад ҷуз зарари молӣ. дар асл ин дар натиҷаи як бархурди метеорит бо замин ба вуҷуд омадааст. ин ҳодиса дар вақти 4 субҳ ба иттифоқ меафтад ва дар ҳамон ҳоле ки дар наздикии ин заправка касе ҳузур надошт. ин саҳнаи таҳшатнок тавассути камераҳои назоратии ҳамин мағоза ба навор гирифта шудааст. шаҳрвандони Техас бошанд пас аз якчанд соат аз ин ҳодиса хабардор мешаванду ва ба ин ҷо меоянд. дар натиҷаи ин метеориди хурдакак бархурдаш бо замин дар ҷои ҳодиса чуқурии 1 метр ва диаметри 4 метрро хароб мегардонад. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хело ҳам зиёд тавассути ҳавопаймо сафар ва сайру гашт дошта бошед, ҳатман як бор ҳам бошад шоҳиди оне шудаед ки раду барк ба самолёти шумо бархурд кунад. бале дӯстони гиромӣ, ҳайрат зада нашавед, чунки чунин ҳодиса ба қадри кофӣ зиёд ба чашм мерасад. дар асоси омор ва хабарҳои расмӣ ҳар як ҳавопаймое ки дар рӯи ҷаҳон вуҷуд дорад ҳамасола ҳаққалан як маротиба бо раду барк бархурд мекунад. вале шумо тамошобинони гиромӣ ягон чӣ фикр накунед ва хавотир ҳам мабошед, чунки ҳавопаймоҳо тарзе тароҳӣ шудаанд ки имкони ба фоҷиа дучор шудан ҳангоми бархурд бо раду барк қариб ки ба нол аст. ин мардеро ки ҳозир шумо мебинед, гарчанд ки дар ҳавопаймо зиёд сайру гашт кардааст, аммо ӯ дар рӯи замин дар аэропорт бо раду барк бархурди ҷиддӣ мекунад. ин ҳодиса ҳангоме рух медод ки ӯ ҳавопайморо тайёр ба парвоз мекард. раду барк аввал ба думи ҳамин самолёт бархурд мекунад ва баъдан аз чархҳояш ба замин меравад. гарчанд ки ин саҳна тарснок ҳам бошад, аммо ба ин мард осебе ҷиддие намерасонд ва хушбахтона ӯ ҷон ба саломат мебарад. манзараро худатон як маротиба бинед ва фикрҳоятонро дар комментария нависед. аммо як чизро хотиррасон мекунем бародарони гиромӣ, ки
имкони бархурди ҳар як одами оддӣ бо Раду Барк ин баробар аст ба 5000 бар 1. аммо боз шанси бархурди Раду Барк бо шахсе ки ҳангоми наворгирии барномаи телевизионӣ ҳаст хеле ҳам бошад кам аст. Хабарнигори амрикоӣ ки дошт ба сурати пахши мустақим кор мекард ба як шакли мӯъҷизавӣ аз бархурди Раду Барк дар наздикии он ҷон ба саломат мебарад ва инро ҳам бошад сабти навор мекунанд. ҷараёни барқ бошад осмон дақиқ ба қафои он ба замин бархурд мекунад ва ба ин мард осебе намерасонад. эҳтимол меравад ки ҳангоми тамошои ин барнома тавассути пахши мустақим бинандагон аз ҷояшон бархеста бошанд ва шокӣ шуда бошанд. аммо ҷолибаш он аст ки ин баранда боз ягон реаксия нишон намедиҳад ва гӯё ки ҳеҷ гап нашуда бошад, аз ҷояш ҳам бошад намеҷунбад. бинандагони азиз, агар шумо дар ҷои ин мард мебудед чӣ кор мекардед? ҳатман фикрҳоятонро дар комментария нависед ва то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.